Kia Rio соли барориш 2017, объёми мотор 1.4 мебошад, коробка передач механика, сӯзишвориш фақат бензин. мошин айни замон дар ноҳияи ёвон қарор дорад. Растамошка шудагӣ нест. Дӯстони азиз, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш бошад 95 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ ва ариш мешавад ба сечка ё ин ки Verso Mazda. рақамҳо барои тамосида рӯи экран. аз номи канали Rul TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. худи мошина мошини хуб аст. дӯстони азиз, Kia Rio соли 2017, мотораш 1.4, коробка передач механика, сӯзишвориш бензин, растамошка шудагӣ нест. дар ноҳияи ёвон қарор дорад. 95 000 сомонӣ, $8671, $767 000 рубли русӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Rul TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. мошин растамошка шудагӣ нест. марҳамат.